امروز تاجیکستان و بلاروس بازی دوستانه انجام می‌دهد. باوری دارم که بازی جالب میشود. بلاروس هم این دسته است که در بازی‌های اروپا بازی می‌کند. دسته تاجیکستان با حساب کلان پیروز شود. با فایده تاجیکستان 2-1 میشود. حسابی که در تابلو است ما رو خانه نمی‌کند. دوستان سلام، امروز تاجیکستان و بلاروس بازی دوستانه انجام می‌دهد. تصمیم گرفتیم که به ورزشگاه مرکزی برویم و این بازی رو هم تماشا کنیم و هم بهترین لحظه‌هایش رو پیشنهاد شما بکنیم. امیدواریم که تاجیکستان بر این رقیب پرقوت خود شکست نمی‌خورد. حداقل انتظار نتیجه مساوی. به هر حال از بلاروس ترسیدن در کار. این دسته بسیار هم پرقوت است. خلاص می‌رویم و همراه بازی رو تماشا می‌کنیم. باور دارم تاجیکستان با حساب 3-1 شکست می‌دهد. تاجیکستان با پیش. Я буду болеть за Беларусь, конечно же, потому что у нас есть все шансы на победу, я считаю. И от матча, конечно же, жду честной игры от обеих сторон и ярких эмоций. тоҷикистон ва беларус билохира дар варзишгоҳи марказӣ бозии худро анҷом доданд. ҳарду ҳайат ба майдон баромаданд, ҳамчун рамзи эҳтиром як акси хотиравӣ ҳам гирифтанд. ба ростӣ ки қисмати аввали ва охирӣ он қадар ҷолибу диданӣ сурат нагирифт. бозии дилгиркунанда ҳатто баъзе аз мухлисонро маҷбур кард ки қисмати дуюми ва охириро интизор нашуда тарки майдон бикунанд. хулас як ҳолат аз сӯи Алишер Ҷалилов иҷро шуд ва он аввалин ва охирин дар қисмати аввали охурӣ буд. бештар дар маркази майдон тӯб ин сӯ он сӯ равона карда мешуду. дар аввалин расиш футболбозони тоҷик барои чӣ бошад ки аз по меафтиданд. хулас бозии дилгиркунанда дар қисмати аввалро мо мушоҳида кардем. беларусҳо низ он қадар фаъол набуданд. сармураббии даста дар ибтидои нимаи дуюми рақобат маҷбур шуд ки якчанд бозигарони худро иваз бикунанд ва шояд ҳамин ҳолат боис шуд то мунтахаби беларус дар қисмати дуюми рақобат дарвозаи тими миллии тоҷикистонро голборон кард. бисёриҳо бар он назаранд ки шояд набудани Рустам Ятимов дар ҳайати мунтахаби тоҷикистон боис шуд то беларусҳо ба дарвозаи мо голи бештар бизананд. бояд бигӯем ки Олег Баклов дар нимаи аввал низ якчанд ҳолатҳои мушкилро бартараф кард ва нагузошт ки ту вориди тури дарвоза бишавад. ва фикр мекунам ки ин ҷо мушкилӣ сари Рустам Ятимов набуд. мушкилӣ дар дигар чина. мушкилӣ дар ҳайати дигари интихобкардаи Гела Шекаладзе буд. қаблан ҳам тоҷикистон ва беларус дар як бозии дӯстона ҳам анҷом дода буданд ки он ҷо тоҷикистон бо ҳисоби 6-1 бохта буд. аммо дар ҳамон ҷо Фатло Фатлоев соли 2014 як голи зебо зада буд ки онро мо ба таври имконият кӯтоҳакак барои шумо пешниҳод мекунем. Остался, вроде бы как обыграл, по крайней мере ушел от Сергея. Хорошая передача во фланг. Перспективная позиция, удар! А вот и 1-1. А вот и 1-1 в меньшинстве. Сборная Таджикистана. با فکر من بغیر از رستم باید ما دیگر بازیگران رو دیم تماشا کنیم. عموما هر یک بازیگر رو فکر میکنم امروز بسیارتر بازیگرایی که بازی کم کردن هم بازیگرا برآمدن بازی کنند در قسم دیمی بازی. пас аз танаффус фикр кардем ки тоҷикистон боз бозии худро беҳтар мекунаду ҳуҷумҳои худро зиёдтар, вале ба ростӣ ки ҳолат бадтар шиду беҳтар не. барои мухлисони тоҷик ҳолати даҳшатовар акнун шурӯъ аз дақиқаи 64 шурӯъ шуд.
аммо пештар аз он ҳам беларусҳо як гол заданд, вале доварон онро ҳамчун офсайд ба қайд гирифта ин голро ба инобат нагирифтанд, ки ин як каме ҳам бошад таби мухлисони тоҷикро болида кард. Вале дар идома шурӯъ аз дақиқаи 64 то 90 бохурӣ танҳо мо голҳои беларусҳоро тамошо кардему тамом. Виталий Лисакович, ки дар ин бохурӣ ҳамзамон муаллифи 2 гол шуд, ҳисобро бо як зарбаи хуби худ кушод. Инҷо қисмати муҳофизати дастаи мунтахаби Тоҷикистон даҳшат бозӣ кард. Воқеан ҳам ба рақиб иҷозат медоданд, ки ҳар гунае ки хостанд ҳамон гуна зарба задан бигиранд. Бечора Олег Баклов дигар намедонист ки ба куҷо бипараду ва тӯбро аз кадом кунҷи дарвозааш берун барорад. Хулас як бозии бисёр ҳам бади мунтахаби Тоҷикистон дар муқобили Беларусро тамошо кардем. Ҳарчанд гуфта мешуд, ки 6000 мухлис дар варзишгоҳ барои тамошои ин бозӣ омадааст, аммо медидем, ки варзишгоҳ холӣ буду ин қадар мухлис ҳам ба чашм намерасид. Ба ҳар ҳол ҳамон одамҳое буданд, яке пайи дигаре оҳиста-оҳиста шарм карда аз майдон мерафтанд. дӯстон, тавре ки мо ҳам қаблан гуфтем, барои тамошои бозии мунтахабҳои Тоҷикистон ва Беларус омада будем. Албатта ки ин бозӣ тавре ки мо мехостем сурат нагирифт, чунки Тоҷикистон воқеан ҳам дар ин бозӣ бисёр ҳам заиф бозӣ кард. Ҳоло сеюм голро мо сар додем. Дар идома чӣ мешавад намедонам. Хай баъдтар бо тамошо мекунем ва онро бароятон шаҳр медиҳам. Ба иттилои бархе аз сарчашмаҳои хабарӣ, бори аввал аст, ки Тоҷикистон дар варзишгоҳи дар тӯли фаъолияти хеш бо ин гуна, яъне ҳисоби 5-0 ноком мешавад. Хулас сармураббии дастаро зарур аст, ки сари ин масъала каме андеша кунанд ва шояд бозингарони дигареро дар дастаҳои Тоҷикистон баромад мекунанд ба мунтахаб ҷалб бикунанд. моро дар пеш боз бозӣ бо Тимори Шарқӣ интизор аст, ки он ҷо акнун бозии дӯстона нест, балки рақобатҳои интихобӣ барои роҳ ёфтан ба марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё аст. Агар дар ин рақобатҳои интихобӣ Тоҷикистон нағз баромад карда натавонад, он вақт аниқ аст, ки сармураббии даста Гела Шакиладзе тарки мунтахаб мекунад. Аммо ҳоло бошад, пас аз ин бохт касе чизе намегӯяду фикр мекунам, ки сармураббӣ кори худро дар мунтахаб идома медиҳад. пас аз бозӣ бо вуҷуди ин гуна бохти калон, сармураббии дастаи мунтахаби Тоҷикистон Гела Шакиладзе ба наздик камера омад ва аз ҳамаи мухлисон ва ҳаводорони футболи тоҷик узрхоҳӣ кард. Когда 5 мячей пропускаешь и так легко пропускаешь, как будто не на тренировке, не профессионально получается. Но, наверное, у ребят не было уже концентрации в конце. Вообще последние 15 минут уже это уже было не футбол. Еще раз я со своей командой извиняемся, что подвели болельщиков, и они с надеждой пришли болеть за свою команду. Это всегда больно. ҳисобе ки дар табло аст моро қонеъ намекунад. 5-0 ё 0-5 ба суди мунтахаби Беларус ин бозии дӯстона анҷом ёфт. Умедворем ки Тоҷикистон дар бозиҳои интихобии ҷоми Осиё ҳам хубтар бозӣ мекунанд ва бахусус чанд рӯз пас бозӣ бо Тимори Шарқӣ аст, ки он ҷо мо бояд ҳатман ғалаба кунем. бо шумо барор мехоҳем муваффақият ва ҳатман ки тими миллиро дастгирӣ кунед.